солиёни охир дар ноҳияи Шахринав ба масъалаи бо сабзавоти тоза таъмин намудани аҳолӣ дар фасли сармо таваҷҷӯҳи хоса зоҳир мегардад. Дар тобиати ҷамоати деҳоти боғистони ноҳияи Шахринав якчанд гармхонаҳо фаъолият доранд. деҳқонон ҳамасола дар гармхонаҳо лиму, мандарин, карам, лаблабу, пиёзу сабзӣ, помидору бодринг ва дигар сабзавотҳои ниёзи мардум дар фасли зимистонро кишт менамоянд. кишоварзони хоҷагӣ ҳангоми суҳбат мегӯянд, ки чун аз даромади ҳарсола масоҳати гармхонаҳоро зиёд карда истодаанд. назди ҳавлиги худомон якта лимонарни бунёд кардагӣ ҳастем. ин аз вақтҳои худи союз, аз вақти союз вай кардагӣ то ҳамин вақта лимон шинонда, лимон буд, мандарин буд, апелсин буд, аминоя истеҳсол карда баъд бо ниҳолам вай мекунем, истеҳсол мекунем ниҳоли лимон. хайр ҳамин замину ҳамин лимонарни фоидаи соф мегирем. вай карда мешад амҷоба 42 вех ниҳол ҳаст. ҳамино солои нағз будагӣ ҳосил додагиш қариб 800 тонн ҳосил метиҳад. бо ғайр аз қарни помидору бодринг вай карда 5 стуқ замин ба. дар сурати хуб ба роҳ мондани ситруспарварӣ ва сармоягузории дурусти ин соҳа даромади калони соф ба даст меояд. дуруст ба роҳ мондани лимӯпарварӣ имкон медиҳад, ки на фақат ниёзи аҳолӣ ба ин меваи серғизо таъмин шавад, балки бахше аз он ба хориҷи кишвар содир гардад. дар тобеи ҷамоати боғистон ҳамагӣ 4001 гектар заминҳои кишоварзӣ мебошанд. аз он ҷумла 175 замини гармхона мебошад. аз ҷумла 1.4 гаҳ замини лимӯпарварӣ мебошад гармхона. боқимондааш 0.35 гаҳ замини сабзавоткорӣ мебошад. аз ҷумла помидор, бодринг ва дигарро, ки кишти барвақтиро ҳамавақт сади аввал меоянд. кишоварзои мо бошад ҳамеша кӯшиш мекунанд, ки бозорҳои пойтахт ва шаҳри турсунзода, шаҳраки ҳисорро ҳамеша ба маҳсулотҳои тару тоза таъмин намоянд. аҳли кишоварзони хоҷагиҳои хурду миёнаи ноҳияи Шахринав аз ҳар як порчаи замин самаранок истифода бурда, боз ният доранд гармхонаҳоро зиёд намоянд. дар заминҳои бекор хобида бошад, боғи мева низ бунёд гардида имрӯз таҳти назорати деҳқонон қарор дорад. гузориши соҳибнур Абдурасулов, Хуршед Алимов аз ноҳияи Шахринав барои барномаи иттилоъоти Навид.